соли 1958 роҳбари коммунистии Чин Мао Зедун, ки яке аз бунёдгузорони ҳизби коммунистӣ, дастур дода то ҳама навъи паррандаҳоро бикушанд, зеро онҳо маҳсулотро мехӯрданд ва тавлиди зироатро гум мекарданд. деҳқонон ва кишоварзон куштанро оғоз карданд ва даҳо ҳазор гунҷишкро куштанд. ҳар ки паррандагонро бештар мекушт, ба ӯ ҷоиза медоданд ва аз ҷумлаи қаҳрамонони миллӣ маҳсуб мешуд. баъд аз ин моҷаро, малахҳое ки паррандагон онҳоро мехӯрданд, дар саросари кишвар паҳну пахш шуданд ва ҳамаи зироатҳоро хӯрданд. ин малахҳо сабаби қаҳтии соли бузурги Чин дар соли 1961, ки 10 миллион инсон бар асари гуруснагӣ ба коми марг рафтанд. ҳушдор! фикр накун, ки бо қатъ кардан ва ё гум кардан ва ё кам кардани ризқи махлуқе ризқи ту бештар хоҳад шуд. зеро калиди хазинаҳои ризқ дар дасти Аллоҳ аст. худованд аст, ки ризқро ба банда тақсим ва ба ҳар махлуқе кам ва беш ва ба ҳамагон мерасонад.